салому дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони ҳамешагии барномаҳои дидании телевизиони танин аз ҷумла комментшо. ман неъмат салимзода бо ҷолибтарин хабарҳои шоу-бизнес ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар хизмати шумо ҳастам. ин ҳафтаи дуюми тобистон аст, вале барои ман гӯё як сол аст ки дар зери гармии офтоб зиндагӣ дорем. дӯстон, оё медонед ки дар чунин ҳаво бояд ҳуҷраи кор ва хонаро салқин нигоҳ дошта, дар давоми рӯз пардаҳои хонаро маҳкам пӯшид, хусусан ҳуҷрае ки дар тарафи офтобрӯя аст. нӯшидани мунтазами нӯшокиҳо, махсусан об, дар ин ҳолат бисёр муҳим аст, лекин аз нӯшокиҳои ширин, қаҳва ва спиртдор худдорӣ намоед. дар чунин ҳавои гарм кӯдаконро муддати зиёд дар дохили нақлиёт дар таваққуфгоҳҳо набояд нигоҳ дошт. инҳо аз ҷумлаи муҳимтарин тавсияҳое ҳастанд ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ба сокинон дода шудааст. акнун ки ҳоло шом аст, дигар ҳаво форам гаштаву мебояд дару тирезаҳоро кушоду барномаи моро тамошо кард. ин сохтмони метрои шумо соли чанд ба итмом мерасад? худо хоҳад соли 2067 мо ба нақша гирифтем ки тамом мекунем. ехти ин ягон хеле ки пештар солоша ту сохтмони итмом расонда мешадми? якун гапи роста савол ман бенеди, озм як коргаре ҷеғ занам. абду ҷиби абу рейс обедми? не обед нею, ино пустосиян. аз соли 2067 пештар сохта намешудааст ин метрои гуфтосиян. кадом пештар? ман якта худам кор кардосему. максимум як рӯз ду рӯз пеш мешад халос. аз афташ сафи коргарон дар ин ширкати тестестро ё зиёд шудааст ё ба абду абеди хуб доданд, чунки на танҳо як рӯз пеш, балки 44 сол пеш аз муҳлат ин метро дар хуҷанд бунёд шудааст. ман ҷиддӣ мегӯям, аллакай аз донишгоҳи хуҷанд то бозори панҷшанбе метро фаъол ва дар ин гармиҳо дар дохили метрои салқин сайр мекунем. чӣ, шумо бовар намекунед? пас биёед якҷо наворашро мебинем. рости гап, ин наворо мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кардем ва аниқ намедонем ки муаллифи он кист, вале корбарон бо ҳазлу шӯхӣ бисёр шод шуданд. ҳатто баъзе мунаққидон ҳам навиштаанд ки охир чаро дар болои пул истгоҳ насб шудааст. агар дида бошад, абду як умр барои метро зери заминро мекофт, вале акнун фаҳмиданд ки роҳи метро чӣ гуна бояд кофта шавад. ба ҳар ҳол аз ноумедиҳо басо умед аст ва мо низ дуо мекунем ки ҳамин гуна метро ҳарчи зудтар ба истифода дода шаваду мо аз ин маршруткаҳои пурри одам халос шавем. дар бораи метрои хуҷанд гуфтему, биёед як маълумоти дигарро барои шумо медиҳем. оё медонед ки дар лондон ҳар субҳ беш аз 4 миллион нафар барои истифода аз метро дар истгоҳи он ҷамъ меоянд ва дар лондон метрое мавҷуд аст ки ҳар сол зиёда аз 1 миллиард мусофирро интиқол медиҳад. ҳоло ин метро яке аз калонтаринҳо дар ҷаҳон буда, шабакаи он аз 11 хат ва дарозии умумии он тақрибан 402 километр иборат буда, 45% он дар зери замин аст. мисли метрои абду будааст. баъди ширкат дар мусобиқаи душанбе гран-при 2023 ҷудокорони тоҷик мавқеашонро дар радабандии ҷаҳонӣ беҳтар карданд. теймур раҳимов дар зинаи аввали вазни беш аз 100 килограмм қарор дорад. ҷойҳои барандагони медали тиллои душанбе гран-при: обид ҷебов 66 зина, сомон маҳмадбеков 12 зина, комроншоҳи устопириён 4 зина ва мавқеи дигарон низ ба ин тартиб боло рафтааст. ҳамин тариқ, агар қабл аз қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон дар давҳа тоҷикистон 11 варзишкар дар садгона дошт, ҳоло 17 варзишгари тоҷик ба топ-сади рӯйхати ҷаҳон ворид шуданд. дӯстони азиз, мо зиёд мебинем ки мардуми мо ба худмуолиҷагӣ даст мезананд.
ба вижа бонувоне ки мехоҳанд вазни худро кам кунанд. онҳо бо истифода аз видеороликҳои гуногуни интернетӣ ба чунин корҳо иҷозат медиҳанд. вале оё шумо медонед ки бидуни тавсияи духтур даст ба чунин муолиҷа задан ин кори хубе нест? ё нафароне ҳам ҳастанд ки ҳар кореро аз андоза берун иҷро мекунанд. масалан мо дар аз барномаҳоямон вобаста ба ҷарроҳии пластикӣ гуфта будем ки як навозандаи британӣ аз ҳисоби ҷарроҳӣ зиёд чеҳраашро аз доираи одамӣ берун карда буд. ҳоло бошад биёед дар бораи духтаре мегӯем ки барои каме аз вазни иловагии худ раҳо шудан даст ба коре зад ки бояд намекард. яна қаҳрамони барномае аз НТВ шуд. мушкили ин духтар он аст ки ӯ 161 сантиметр қад дошта, вазнаш танҳо 22 килограмм будааст. ин духтар ҳоло аз ҳама духтари харобтарини ҷаҳон буда, ҳар рӯз ҳолаш бадтар гашта истодааст ки ҳатто дигар чизе хӯрда наметавонад. аз рӯи маълумот мушкилоти ин духтар ҳанӯз аз замони донишҷӯиаш сар задааст ки он вақт 50 килограмм вазн дошт. вале барои вазни худро камтар кардан даст ба парҳезкорӣ зад. ҳатто вай ба ҳафзу тамрин мерафту хӯрокҳои тамоман бекалорияро истеъмол мекард. яна 45 килограмм вазн дошт ва гумон кард ки вазни зиёдатиро партофтан бисёр сода аст. ҳамин тавр оиладор шуд ва шавҳараш нагузошт то кор кунад. яна дар миёни 4 девори хона маҳкам буду ба ҳеҷ кору машғулияте наметавонист даст пайдо кунад. ин боис шуд ки духтар 15 килограмм вазни худро кам кунад. вале ин гуна ҳолати ӯро дида шавҳараш аризаи ҷудошавиашро навишта рафт. ҳамин тавр вазъи яна аз он ҳам бадтар шуд ва дар барнома ба қароре расиданд ки духтар зуд ба бемористон биравад. аммо ба ишораи духтурон чунин ҳолатро барқарор кардан қариб ғайриимкон аст. Тогда вес уходил не так стремительно для меня. Потом, конечно, когда я заметила, я начала обращаться к врачам. В какой момент вы заметили, Яна, сколько вы весили? 30. Ну, а в больнице, Яна, вы лежали все-таки какое-то время? Да, я лежала по 21 день, 2 недели, больше у нас не держат. А ваш муж поддерживал вас? Он сказал, что я не могу, отдал кольцо и сказал, что все. Ой, Господи. Я осталась, получается, одна. Я бросила ради него все. И в итоге я благодарна маме. Я понимаю, что я сама во всем этом виновата. дар барномаи гузашта мо асосан сари мавзӯи хатмкунандагон гуфта гузаштем ва фикр мекунам ҳоло ҳам дер нест ки ба ин мавзӯъ баргардем. албатта мавзӯи имрӯзаи мо аслан дар бораи суруди хатмкунандагон аст. гап сари он ки ба ифтихори ин сана Игор Крид низ суруди нави худро муаррифӣ кард. суруд дар қолаби поп ва бо садои асосан гитара суруда шудааст ки шунавандаро ба хаёли давраҳои мактабӣ мебарад. корбарон ба ин суруд реаксияҳои гуногун нишон доданд. баъзеҳо навиштанд ки ин суруд бояд хит шавад, вале дигарон гуфтанд ки бо суруди тиллоӣ баста баробар шуда наметавонад. тамошобинони азиз, дар ин гармиҳо кӣ аз шумо мехоҳад ки дар як муҳити орому осуда зери кондитсионер бошаду танҳо бо пахши як тугма соҳиби маоши хуб шавад? агар чунин корро мехоҳед, пас зуд ба рақамҳои дар экран буда занг занеду узви оилаи танин шавед. аниқтараш ба мо коргардони эфир лозим аст ки ин вазифа ба фикрам зеби шумост. пас бишитобед. киностудия тоҷикфилм ба наворгирии филми мустанад бахшида ба таъриху маданияти мардуми тоҷик шурӯъ мекунад. филми нав тоҷикон ном дошта саҳми мардуми тоҷикро дар рушди тамаддун ва фарҳанги ҷаҳонӣ тасвир мекунад. ин филм ба ҷуз аз забони тоҷикӣ ба забонҳои русӣ ва англисӣ низ намоиш дода мешавад. ҳарчанд ҳоло Дина Саева дар Дубай ҳаст, аммо баъзе аз ширкатҳои ӯ дар Русия фаъолият доранд. вале ба иттилои расида ҳоло студияи сабти овози Yummy Sound ва оҷонсии рекламавии Yummy Global-ро ки ба Дина Саева тааллуқ доранд бекор мекунанд. ин тасмим ба хотири қарзҳояшон аз андоз мебошад. яке аз роҳбарони ин ширкат гуфтааст ки онҳо соли гузашта бо харҷи 16 миллион рубл филмеро омода карданд ки хароҷоташонро напӯшонда қариб 6 миллион зарар диданд. маҳз ба ҳамин хотир онҳо натавонистанд ки қарзи андозро пардохт намоянд.
яке аз корбарони тикток навореро паҳн кардааст ки дар мағозаи бренди Zara қарор дорад ва ба тамошобинони худ либосеро нишон медиҳад. маълум гашт ки ин либоси Добби яке аз қаҳрамонҳои филми Гарри Поттер аст, яъне ҳамон материали сафеде ки аз қисмати китфонаш гиреҳ баста шудааст. $62,000 ҳаводорони клуби Ал-Иттиҳод барои истиқболи Карим Бензема дар майдоне ҷамъ шуданд. собиқ бозингари Реал ки 35 сол умр дорад, бо ин клуб то соли 2026 шартнома баста, тибқи шартномаи солона даромади Бензема ба €200 миллион баробар шудааст. дар зимн мехоҳем бигӯем ки дар ин ҳафта Златан Ибрагимович ба карьераи худ дар дунёи футбол хотима бахшид. бари хайрхушӣ ин ситораи футбол беш аз 70,000 нафар ҷамъ омаданд ва дар наворҳо дида мешавад ки Ибрагимович ҳам дар баробари мухлисон ашк мерехт. баъдтар ӯ гирияҳояшро шарҳ дода гуфтааст ки бисёр мехост худро ба даст гирад, ҳамеша ба ҳамсараш менигарист то таскин ёбад, аммо дид ки дигар ҳамсараш ҳам ашк мерезад. футболист ихтиёри худро аз даст дод. ба гуфтаи Златан мардум ӯро супермен хитоб мекарданд, вале супермен ҳам дил дорад, мегӯяд ӯ. дар Қазон озмуни ниҳоии зебоӣ ва истеъдодҳои марвориди ҷаҳон 2023 барои донишҷӯёни хориҷӣ ки дар донишгоҳи Татаристон таҳсил мекунанд баргузор шуд. дар озмун 36 нафар аз 15 кишвари ҷаҳон ширкат варзиданд ва намояндагони 14 кишвар ҳамчун финалист интихоб шуданд. ҷоиза насиби Нисо Рустамова аз Тоҷикистон, донишҷӯи консерваторияи давлатии Қазон бо номи Назиб Жиганов гардид. ӯ ватани худро меҳмоннавоз, меҳрубону ба дил наздик тавсиф кардааст. дар даври 21-уми озмуни American Idol як хатмкунандаи мактаб ки ҳамагӣ 18 сол дошт пирӯз омад. Айм Тонги дар ин озмун бо суруди Меган Даниел ва Каниел Стоф аз ҳарифони ашадии ӯ буданд. бояд гуфт ки Тонги ба мусиқӣ завқ ва маҳорати баланд дорад. соли 2020 дар платформаҳои Apple Music ва Spotify суруди Dreams ҳамчун вирус паҳн шуд ки ба сароянда шӯҳрати ҷаҳониро овард. бо ҳамин дӯстони азиз ин чанд дақиқаи ба мо ҷудо шуда ба анҷом расид ва бовар дорем ки аз ин барнома чизе ба худ гирифтед. албатта мо мехоҳем барномаи мо ба завқу хоҳиши шумо мувофиқат кунад. аз ин рӯ аз шумо хоҳиш мекунем то дар шабакаҳои иҷтимоӣ аввал моро пайгирӣ карда баъдан обуна шавед ва сониян фикру назари худро дар комментҳо бинавишед. то барномаҳои баъдӣ хайр.